дӯстони азиз, салом блогероне, ки нав ба фаъолият оғоз карданд. Имрӯз Роза Свиток аз мо бисёр хоҳиш кард, ки дар бораи силка кардани канал ман барои шумо ролик тайёр кунам. Тамошо кунед. Чӣ хел мо каналамонро ба ягон дӯстамон, ба масалан сайтҳои Одноклассник, ба Фейсбук, ба Имо, ба WhatsApp ва дигару дигар силка мекунем, то дигарон просмотр кунанд. Сар кардем. Ин яке аз роҳҳои зиёд кардани просмотр дар канали шумо мебошад. вақте ки шумо каналатонро ба дӯстонатон силка мекунед. Силка чӣ хел мешавад? Нигоҳ кунед. Медароем YouTube. Нигоҳ кунед. YouTube. вақте YouTube дар омадед, мебарояд мой канал. ба канали худатон дароед, дӯстони азиз, ва инҷо видеоҳоро нигоҳ кунед. Видеоҳо хеле бисёранд. Масалан ана ин видеоро мегирем. Нигоҳ кунед. шумо мисол каналатонро ё видеоатонро мехоҳед силка кунед ба касе, яъне фиристед. чӣ кор мекунед? Нигоҳ кунед. инҷо нигоҳ кунед чӣ навиштагӣ. Поделитсаро зер кунед. Новая запись. ин ман сообщество дорам, барои ман аст, вале касое ки сообщество надоранд, копировать ссилка. нигоҳ кунед. Копировать ссилкаро ки зер кардед шуда, акнун шумо мехоҳед ба дӯстатон фиристед. нигоҳ кунед. Масалан ман Иморо зер мекунам. мисол ба дӯстам мефиристам, ба дӯстам Меҳрима. нигоҳ кунед. Вставит кардам. дидед? рафт. нигоҳ кунед. яъне ба Имо рафт. акнун мехоҳам ки ба ягон нафар. акнун нигоҳ кунед. ин дар алоҳидагӣ буд. акнун ман мехоҳам ки амин копировать ссилкаро ба воситаи Имо, Вайбер ва WhatsApp кунам. нигоҳ кунед. ана ин Имо аст. Имои мо аст. нигоҳ кунед. друзья моя история. ана хел зер мекунед, галочка мемонад, отправить мекунед. ба Имо меравад. WhatsApp ҳам ҳамин хел аст. ин барои зиёд кардани просмотр ба шумо хеле вай метиҳад, яъне ки ташаккул меёбад. Вайбер. дар Вайбер ба ном дар кор. масалан ана хел галочкаро зер мекунед, ба ҳамон одамон меравад. акнун нигоҳ кунед. як бори дига нишон медиҳам. ин видеои шумо аст. поделиться. нигоҳ кунед. копировать ссилку кардед. акнун шумо масалан Одноклассник доред. масалан гӯем да, масалан инҷо гурӯҳ дорам ман. ҳозир ман мехоҳам ки дар гурӯҳам реклама кунам, масалан, ё ки дар ягон дӯстам бифиристам. нигоҳ кунед. копировать ссилкаро ки кардед, ана ин хел мешавад. нигоҳ кунед. копировать ссилку. дидед? яъне видеои шумо бо инҷо як бори дига копировать мекунед. нигоҳ кунед. ана ин видеои шумо дар YouTube аст. ана инҷаро зер мекунед. ҳозир ман инҷа менависам. ба канали ман обуна шавед, дӯстони азиз шавед лутфан. нигоҳ кунед. опубликовать. копировать ссилка имкон медиҳад ки шумо дар дигар ҷо, ана инҷа поделиться кардам. дидеда? ин аллакай ваи ман аст. ссилкаи канали ман. яъне ки Роза Свиток шумо аҳамият диҳед. чӣ хел осонак аст. поделиться, копировать ссилку, ба дӯстатон мефиристед, ба дигар кас. ва вақте ки зер кардед, нигоҳ кунед, копировать ссилкаро ки зер карда бошед, мисол ба ягон дӯстатон фиристоданӣ ҳастед, ана ин хел мешавад. нигоҳ кунед. ин хел зер мекунед, мебарояд вставитро зер мекунед ва ин дӯсти шумо аллакай аз канали шумо воқиф мегардад. дар ҳамин ҷо бо шумо хайрухуш мекунам. ин дарси навбатӣ дар бораи тег мебошад. хэштегро гузаштем. акнун тег бо мо бошед.